дар Русия танҳо 2% ҷиноятҳоро муҳоҷирон содир карданд. Хабарҳои пурҳангом дар боби он ки аксари ҷиноятҳоро дар Русия маҳз муҳоҷирони меҳнатӣ содир кардаанд, чандон асос надоштааст. Тавре котиби Шӯрои амнияти миллии Русия Сергей Шойгу гуфтааст, танҳо 2% шумораи умумии ҷиноятҳои содиршуда ба шаҳрвандони хориҷӣ рост меояд. Дар ин бора расонаҳои русӣ хабар доданд. Дар Федератсияи Русия айни замон 6.3 миллион шаҳрванди хориҷӣ умр ба сар мебаранд ки нисбат ба соли гузашта 400 000 нафар бештар аст. Аммо шумораи ҷиноятҳои содиркардаи муҳоҷирон бетағйир монда 38.6 000 ташкил медиҳанд. Тавре Шойгу гуфтааст ки соли 2024 тақрибан 1.5 000 нафар бо иттиҳоми даст доштан дар ҷиноятҳои вазнин ва махсусан вазнин аз шаҳрвандии Федератсияи Русия маҳрум карда шуданд. Дар маҷмӯъ алайҳи шаҳрвандони хориҷӣ 3.4 миллион протоколҳои ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ тартиб дода шудааст. Вазорати корҳои дохилии Русия низ гуфта буд ки соли 2024 ҷиноятҳои содиркардаи шаҳрвандони хориҷӣ 0.9% коҳиш ёфта, ғоратгарӣ 27% ва дуздӣ 26% кам шудааст. Пардифен ҳаб ҳангоми дарди сар, дарди буғум ва дандонҳо тавсия дода мешавад. Пардифен аз ширкати Вегафарм. Пардифен ҳабро аз дорухонаҳо пурсон шавед.